ассалому алайкум дӯстони азиз. Аз ҳама шумо хоҳишам ин аст ки қиссаро хуб гӯш кунед. Агар маъқултон шавад дар зери навор лайк монед ва фикри худро ҳатман нависед, зеро ин қиссае ҳаст ки умедворам бар шумо писанд меояд. Зане чунин нақл мекунад: шавҳар кардам, шавҳарамро дӯст доштам, шавҳарам манро дӯст медошт. Шавҳарам марди намозхону қуръонхон буд. меҳнати ҳалол мекард ва ҳаққи касеро намехӯрд. ҳангоме ки мутахассиси хуб буд, 15 рӯз кор мекард. 15 рӯзи дигар дар хона дар назди ман буд. пас аз 1 сол худованди мутаол барои мо як духтараке насиб гардонд. номи ин духтарро бошад Асмо гузоштем. шавҳарам аз таваллуд шудани духтар ғамгин нашуд. ҳол он ки шод шуда мегуфт: раҳмати худованд аст. ҳар хонадоне ки бо духтар пурнур мешавад, ин раҳмат аз ҷониби Аллоҳ аст. шавҳарамро боз ҳам зиёдтар дӯст медоштам. аз байн 5 сол гузашт, аммо худованд дигар барои мо фарзанд насиб нагардонд. дар тақдири ману шавҳарам танҳо як фарзанд будасту халос, дигар чизе нест. Асмоаро дӯст медоштем. аз байн 5 сол гузашт. рӯзе ба шавҳарам занге омад: бояд ҷойи дуртаре аз ҷои зистамон равад. аммо мутаассифона дигар илоҷ надошт. шавҳарам бо ҳамроҳи мо хайрухуш карду ба кор рафт. аз байн 2 ҳафта гузашт. интизори омадани шавҳарам будам. духтарам бошад интизори омадани падараш буд. аммо занге ба телефонам омад. ҳангоме ки телефонро ҷавоб додам, дар он ҷо табибоне аз беморхона бароямон гуфтанд ки шавҳари шумо бо ҳолати автоҳалокат, яъне авария, дар беморхона бистари хоб аст. аз шумо хоҳиш мекунем зудтар ба назди шавҳари худ биёед, зеро ҳолаш хеле вазмин аст. ин ҳодисаро шунидем. дигар қуввате дар поямон набуд. давон зуд ба беморхонае ки гуфта буданд рафтем. рафта бинем ки шавҳарам ҳолаш хеле вазмин аст. дар ҳолати кома. майнаи сари ӯ 95% аз кор мондасту 5% дигараш бошад кор мекунад. зиндагиро рӯз то рӯз бо азобу бо машаққат пеш мебурдем. шавҳарам бошад дар беморхона хоб аст. табибон мегуфт шояд ин ба по хезад, шояд ки не, зеро 95% майнаи сари ӯ кор намекунад. бовар кунед ё ин ки не, аз байн 5 сол гузашт. мо интизори ба по хестани шавҳари худ будам. духтарам бошад интизори чашм боз кардани падари худаш буд. дар тӯли ҳамин 5 сол чӣ гапҳое, чӣ суханҳое нашунидем. мардум мегуфт: то кай интизори шавҳарат мешавӣ? рафта ба қозиёт муроҷиат кун, зеро хати талоқи худатро бигир. шавҳари нав кун. бо ҳамроҳи духтарат зиндагиятро пеш бар. духтарам ки 10 сола шуда буд. ҳол он ки ақлаш ба ҷо кор мекард, ҳамаи чизро хуб дарк мекард. аммо суханҳои онҳое ки ин суханҳоро мегуфтанд бароям ҳеҷ арзиш ва аҳамияте надошт. ҳамин хел боз 5 соли дигар гузашт. духтарам 15 сола шуд. дар тӯли ҳамин 5 сол духтарам кулли қуръонро аз худ кард, қория шуд. яъне Асмоа дар тӯли ҳамин 5 сол аз сураи Фотиҳа то сураи Нос, яъне 30 пораи қуръонро аз худ карда буд. ва боз ҳам интизори ба по хестани ана ҳамин шавҳарам шудам. як рӯз ман, як рӯз хуштомадам, як рӯз хусурам бо навбат нигаҳбонӣ мекардем. воқеияти аҷиб ин аст. боз ҳам аз байн 4 соли дигар гузашт. духтарам 19 сола шуд. бо ақл шуд. ҳама чизро дарк мекард, аз худ карда буд. ва рӯзе ба назди ман омад. гуфт: модарҷон, акнун равед, шумо истироҳат кунед. ман ҳам духтари бо ақлу ба воя расидаам. чӣ гуна посбонӣ, яъне нигаҳбонӣ кардани падарамро аз худ кардаам. мехоҳам ки ман ҳам бо навбат иста падари худро нигаҳбонӣ кунам. мехоҳам дар болои сари падарам биншинам, то худованди мутаол ба хотири ин корам
рӯзи қиёмат ягон аҷре савобе насиб гардонад. давоми қиссаро духтарак чунин нақл мекунад: модарам рафтанд, ҳамагӣ рафтанд. ман ҳамон шаб дар назди болои сари падарам нишастам ва гирья мекардам. оби дидамро тоза мекардаму дуо мекардам ва ҳамчунин аз сураи фотиҳа шурӯъ мекардам то сураи охири ояти бақара омадам ва пас аз он дасти худро боло бардошта дуо кардам. гуфтам: парвардигоро, ту ҳамон худованде ҳастӣ, ки ба ҳар кор қодиру тавоно ҳастӣ. ту ҳамон худое ҳастӣ, ки юсуфро аз дохили чоҳ баровардӣ. ҳокими миср ва мардуми мисрро зердасти ӯ кардӣ. худовандо, ту ҳамон худое ҳастӣ, ки иброҳимро аз оташи намруд зиндаву саломат баровардӣ. ту ҳамон худое ҳастӣ, ки оташи намрудро сард кардӣ. иброҳим аз дохили ӯ сиҳату саломат баромада буд. парвардигоро, ту ҳамон худое ҳастӣ, ки мусоро ба назди модараш бозгардонидӣ. парвардигоро, ту ҳамон худое ҳастӣ, ки юнусро аз як шиками гӯем ките сиҳату саломат баровардаӣ. чӣ мешавад бар падари ман як умри дубора насиб гардонӣ? дуо кардам. ҳамон шаб то соати тақрибан 2-3 мешуд. хоб накардам. пас аз чанде хобам бурдааст. дар хобам касе омад ва мегуфт: бархест. эй инсоне ки хоб ҳастӣ, бархест. зеро дар ин вақте ки худованди ту бедор ҳаст. худовандат бедор ҳаст он шахсҳое ки он бандаҳое ки дуо мекунад, дуои ӯро мустаҷоб гардонад. пас чаро ту хоб ҳастӣ? бархест. вақте хестам, дидам ки падарам хоб аст, ҳеҷ касе нест. боз дуо кардам, гирья кардам. дуое ки кардам, гуфтам: парвардигоро, ту ҳамон худованде ҳастӣ, ки устухонҳое ки пусида меравад, дубора онҳоро ҷамъ мекунӣ. инсоне ки гӯшту порааш ҳама аз тан бедар мешавад, ба хок мубаддал мешавад, ту онҳоро дубора пайваст мекунӣ. ту ҳамон худое ҳастӣ, ки ба ҳар кор қодиру тавоно ҳастӣ. намози бомнотро хондам. аз ҳолати афкор буданам хобам бурдааст. пас аз чанде аз хоб бедор шудам ва касе дар хобам мегуфт: духтарам, бархест. ҳангоми хеста бинам, ки падарам дар ҷои худаш нест. ба ин тараф ба он тараф нигоҳ кардам, нест. саросемавор аз ҷои худ хестам, бинам, ки падарам дар тори сари ман аст. мегуфт: эй духтар, ту кӣ ҳастӣ? чаро дар ин ҷо истодаӣ? чаро ман туро нашинохтам? мегӯяд асмоа, ки аз хурсандӣ чунон гирья мекардам, вақте падарамро дидам, ки дар болои сари ман рост меистод. гуфтам: падарҷон, ман ҳамон духтарат ҳастам, ки асмоа. падарам пас аз шунидани ин суханҳо мегӯяд, дар ҷояш шах шуда монд. мегуфт: ё аллоҳ, чанд рӯзе гузашт, ки духтарам ин қадар ба воя расидааст. табибон аз амрикову аз мисру аз дигар ҷоҳо буданд. вақте онҳоро ҷиғ задам, гуфтам: биёед, зуд биёед, ки падарам аз ҷои худ хестааст. ҳамагӣ давон шуданд, омаданд, ба муъҷиза ва қудрати худованд диданду мегуфтанд: субҳоналлоҳ. вақте аз падарам табибон мепурсиданд, мегуфтанд, ки чизеро дар ёд дорӣ? мегуфт: бале. вақте аз кор баромадам, ҳангоме ки дар роҳ будам, намози пешин шуд. хостам намози пешинро хонам. вақте мошинро дар сари роҳ баровардам, ки дигар он қадарашро намедонам. пас аз он чӣ шуд? ва хеста бинам, ки ин духтар дар назди ман асту шуморо мебинаму халос. ба монанди оне ки як соат пеш бедор будам. бале дӯстони азиз, худованди мутаол ҳамон худовандест, ки қудрати ҳамаи корро дорад. шабро рӯз, рӯзро шаб.
از آسمان باران و برف میبارد. خداوند متعال همان خداوند است که پیامبران را برای دانستن حق و برای از ما باخبر کردن جنت و جهنم آورده است. این همان خداوند است که مهربان است. آن همان خداوند است که به همه کار قادر و توانا است. آن همان خداوند است که دوباره انسان را زنده می‌گرداند در روز قیامت. همان گوشت پاره ها و همان استخوان های می‌پوسد، به خاک یکسان می‌شود. خداوند متعال قادر همه کار را دارد. پس چرا که یک بیمار خواب است او را دوباره شفای کامل ندهد؟